умеҷон 35 сол дорад ва маъюби гурӯҳи якум аст. ӯ 18 сол боз дар хонаи пиронсолони ба номи Батош зиндагӣ мекунад. умеҷон соҳиби оилаи обод буда худаш бо ҳамсараш дар хонаи пиронсолон иқомат мекунанду духтарчааш ки дар синфи 4 таҳсил менамояд дар шаҳри Душанбе аст. ӯ аз зиндагӣ ва ҳаёте ки дорад розист ва умед дорад ки дар оянда барои таъмини маишати рӯзгор касберо меомӯзад. мо чанди пеш ба хонаи пиронсолон рафта будем ва бо умеҷон доири рӯзгораш дар Батош суҳбат доштем. ман Валиев Умеҷон мебошам. соли таваллудам 1986. ман дар ҳамин муассисаи хонаи интернати пиронсолон тӯли 18 сол пур мешавад ки дар инҷа зиндагонӣ карсодем. ман рости гап дар ҳамин хонаи интернати кӯдакону ва наврасони Чорбоғ ба пеш зиндагонӣ мекардум. баъд чӣ хеле ки шуд ки дар ҳамин муассисаи хонаи интернати ва кӯдакону ва наврасони ноҳияи Варзоб зиндагӣ мекардуму баъд мара инҷа фиристонданд. падару модар хештабаро ҳастанд? шукронаи худо ман соҳиби оиладор ҳастам. ана якта духтарча дорум. мана синфи 4 хондестай дар шаҳри Душанбе. дута хоҳаром ҳастай. шукронаи Алло. худо ба шукр ки мана дар ҳаминҷа ман уже ҳам адат кардагӣ ҳастам. зиндагонӣ карсодем. ҳама чиз мо сипосгузор ҳастем ва миннатдор ҳастем бо осозгузории сулҳу ваҳдати миллӣ бо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва миннатдории сипос мегузорем ки ҳамеша ҳамҳории мо ҳастай ки гуфтагӣ ҳастай ки ман бо ятимон ва ногирон ва пиронсолон ва маюбон ҳеҷ гоҳ хорузор шуда намегузорам. оилам дар ҳаминҷа ҳастай. ана шукронаи худо тӯи мон бам уже 11 сол мешад ҳамин сол насиб карда бошад. тӯй дар куҷо шуд? тӯй дар ҳаминҷа гузарондагӣ будам. ана тӯёмо нағз гузашт 100% гузаштай. ягон вай набуд, камбудӣ набуд. ҳозир шумо инҷа дар қадди оилатон месед? духтартон чора дар Душанбе? духтарамо назди модарам ба дамҷа зисти зиндагонӣ карсодай ҳам хондестай синфи 4. модаратон хоҳаратон хабаргир мебиёнд? бале худоро ба шукр худум мерам хабаршо мегирам. иноям мебиёянд мора хабар мо мегирам. дар инҷа ягон камбудӣ дорем? мо аз инҷа ягон грамм камбудӣ надорем. ягон чи танқисиам надорем. ман гуфтанӣ ҳастам ки раҳмат ба роҳбари муассисаи мо ки ҳамеша бо ҳамҳории мо ҳастанд. шабу рӯз дар фикри мо ҳастанд. мо ягон чи танқисӣ надорем, ягон камбудӣ надорем. ҳар кас орзу дорад. орзуи шумо чӣ? орзуи ман касб омӯзии техникӣ. масалан телефон, компютеро. мана бо ягон чизи ягон хеле пешравии нағз бошад дар оянда орзу дорам ки мо як ҷавоба кор кунем. зиндагимона ба пеш барем ки дар оянда ҳамеша хушбахт бошем.